ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш даҷӣ. дӯстон, дар имрӯза навор 15 та мошинҳои арзон ва қимат омода кардагим пешкаш мо мекунем. навори моро то охираш тамошо кунед ва навори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо даркорем. мо дар видеои оянда пешкаш мо мекунем. агар шумо мошини фурушӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, дар ватсапи мо роҳе ки мо пешкаши харидоро мекунем бародаро. курси имрӯза 1000 рупӣ баробар аст ба 153 сомонӣ. агар имконият бошад видеои моро поделиться кунед ба имо ба дигар сайтҳоятон. мо ҳар рӯз якта видеои нав пешкаштон мекунем. раҳмат бароятон. мо бошад видеоро сар мекунем. рафтем. Якум мошини фурушӣ Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, соли барош 1994 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. объем моториш 1.8 литр, коробка передачаш механика бардорам. мошин состояниш беҳтарина мошина мега барои худам тайёр кардан соҳибуш. мошин 4 та балони нав дора бардор, 1 сола танировка дора, 1 сола ҳуҷҷат дора, хадавои ҳама ҷош 100%. мошин беҳтарина қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 55000 сомон бо курси имза гирем 359000 рубл мешавад. хай мумкин бо арзон кунед ки варианти алиши дора бардор. кадомтон мошини алиши дорем ки мехоҳед алиш кунед, дар рақамош дар рӯи экранашон метавонед занг занед, любой маълумоти пураш айсоби мошин гирен. мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба деюм мошини фурушӣ Kia K5 бардоро, соли барош 2012 солош навай, мошинам навай тоза гаштагиай. сӯзишвориш бензини холияй бардор, объем моториш 2 литр, коробка передачаш автоматай. мошина состояниш беҳтарина, хадавои ҳама ҷош 11 моҳ ҳуҷҷат дора, 4 та балони нав дора бардор, состояниш беҳтарин, қарор дорад дар шаҳри Регар. нархаш 110000 сомон бо курси имза гирем 718000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад бардор. кадоми мошинхарай ака беҳтарин шахсай варианти худтона пешниҳод кунед. рақамош дар рӯи экрани шумо, рақамои Тоҷикистон, рақамои имои Россияш бардор, наметавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша айхчон гиред. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурушӣ ВАЗ 2107 дӯстони азиз, соли барош 2007 сӯзишвориш бензини холияй, объем моториш 1.6 инжектора, коробка передачаш механикай. мошин беҳтарина бардор, мошин диска писка, лабовои ахивош танировка кардагиай, срокаш то моҳи июнай, ҳуҷҷатҳои мошин бошад то моҳи мартай бардоро. мошина балонош 17 мошин ягон камера ҳама ҷош 100% тоза нигоҳ кардагиан. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 23000 сомон бо курси имза гирем 150000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад. кадомтон мошин харед, рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша айхчон гиред. мегзарем ба чорум мошини фурушӣ ВАЗ 21099 бардорани азиз, соли барош 2004 сӯзишвориш бензини холияй, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механикай. мошин на хаду ҳолатиш беҳтарина, мошина барои худам сабират кардагиам гуфтагиай. мошин короче ягон дар надорад, танировка солона чи ҳуҷҷатҳошам бардор ҳастай. мотор 100%, хадавои ҳама ҷош кор мекунад, хушу фарои навзадагӣ. короче сроша пул кора гуфтагиай. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 20000 сомон бо курси имза гирем 130000 рубл мешавад. чӣ хеле гуфтам, мошин бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад барое ки срочно фурӯхтан дар кора. рақамош дар рӯи экрани бардор метавонед, дигар маълумоти пурраша айхчон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурушӣ Lada Priora дӯстони азиз, соли барош 2012 сӯзишвориш бензини холияй, объем моториш 1.8 литр, коробка передачаш механика. состояни мошини беҳтарина, мошин танировка 6 моҳи дига дорад, баъд хадавои 100% губка кардаги ҳама ҷош бардор. состояниш беҳтарин, мошин ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 32500 сомон бо курси имза гирем 112000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад. кадомтон мошин харед, наметавонед, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, дигар маълумоти пурраша айхчон гиред. мегзарем ба шашум мошини фурушӣ Daewoo Matiz дӯстони азиз, соли барош 1999 сӯзишвориш бензини холияй, объем моториш 0.6 литр, коробка передачаш механикай. мошин на хаду бардор, ҳуҷҷатҳош то 26 феврали 2021 мошин дар душанбе қарор дорад. нархаш 17000 сомон бо курси имза гирем 111000 рубл мешавад.
кадоми мошинхара бин мошини айпеш бинем бо савдо мешавад, муомилаи хуб дорад бардор, дар рақамош дар рӯи экрани шумо кадомитон мошинхари ҳамин мошина рақам метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гиред, мо навозмо давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Хундаи Starex дӯстони азиз, соли барояш 10000 май, судишфурӯш газай, объем мотораш 3 литрай, коробка передачаш механикай. Мошина ҳолаташ миёна, ҳолати коридай бардор, техникидай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 25000 сомона бо курси имзо гирем 163000 рубл мешавад. бо муомила дорад, кадоми метавонед мошин харид, муомилаи хуб дорад бардор, метавонед занг занед, дигар маълумотша гирен, бо арзон мекунанд. агар дар канали мо меҳмон бошед, обуна шавед бардор, мо ҳар рӯз якта видеои нав пешкаштон мекунем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira дӯстони азиз, соли барояш 10000 май, судишфурӯш бензини газай, объем мотораш 1.8 литрай, коробка передачаш механикай. состояние мошин беҳтаринай бардор, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 44000 сомона бо курси имзо гирем 287000 рубл мешавад. мошин бо муомила дорад, арзон мешавад, кадоми мошин хара биёед, мошини айпеш бинед, бо маслиҳати хуб дорад, ягон каса хафа намекунад, состояниш беҳтаринай мошина, муомилаи хуб дорад. чӣ хеле гуфтум, наметавонед занг занед, маълумоти пурраша аз соҳиби Zafira гирем бо. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дӯстони азиз, караван, соли барояш 1996, судишфурӯш бензин газ кор мекунад, объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. мошина ҳолаташ беҳтаринай, состояниш хубе бардро, люк дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад, электропакетай бардро. мошина амаҷор 100%, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 37000 сомона бо курси имзо гирем 241000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад бардор, кадомитон мошин харен, арзон мекунад. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra дӯстони азиз, дар кузови седан, соли барояш 1999, судишфурӯш газ бензин кор мекунад, гази Евро 4 дорад, объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. мошина состояниш беҳтаринай мошина вагони омадагид, ду дари пешаш электропакетай, обогрев сидене дорад, задни камера бардорад. мошина ҳолаташ амаҷош хубай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 36000 сомона бо курси имзо гирем 235000 рубл мешавад. мошин бо муомила дорад, арзон мешавад, кадомитон мошин харен, на рақамош дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед, дигар маълумоти пуррашахтон гирем бо. мегзарем ба 11ум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2112 дӯстони азиз, соли барояш 2004, судишфурӯш бензини холия, объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. мошина ҳолаташ беҳтара бардор, мотораш айлада приора задагиай, губкават кардагиай ҳамааш бардор. мошин тенҷа, ягон расход надора, гуфта соҳиби мошин. мошин дар Душанбе, нархаш 26000 сомона бо курси имзо гирем 169000 рубл мешавад. мошин хай мумкин бо арзон кунед, ки варианти алиши дора, кадомитон мошини алиши дора, наметавонед занг занед, алиши будаям хи вариант. марҳамат. мегзарем ба 12ум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2110 дӯстони азиз, ҳамин мошинои советски бисёртар шавафтан хоҳиш кардам. соли барояш 2004, судишфурӯш бензини холияй, объем мотораш 1.5 литрай, коробка передачаш механикай. мошина состояниш беҳтаринай бардоро, 1 сола 8 моҳа ҳуҷҷат дорад ва 8 моҳи дигар танировка дорад. мошина амаҷош хубай, мошин дар Душанбе, нархаш 26000 сомона бо курси имзо гирем 169000 рубл мешавад. ин мошина бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад, кадомитон мошин харе метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша айхчон гирем бо. мегзарем ба 13ум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lanos дӯстони азиз, соли барояш 1997, судишфурӯш бензини холияй, объем мотораш 1.6 экатекай, коробка передачаш автоматай. состояние мошин беҳтаринай, мошин ҳуҷҷат дора бардоро, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 18000 сомона бо курси имзо гирем 117000 рубл мешавад. кадоми мошин харай, муомилаи хуб дора бардоро, кадомитон агар нахариданӣ занг занед, арзон мекунам бо рақамош дар рӯи экрани шумо. марҳамат. мегзарем ба 14ум мошини фурӯшӣ.
грузовик Hyundai Porter дӯстони азиз, соли барои шуда 2006 мошин ассоатсиониш беҳтарина бародаро, солашам навай. Мошин дар Душанбе қарор дорад, нархаш 69000 сомона бо курси имзо гирем 450000 рубл мешавад. соҳиби мошин гуфтага ки мошин ягон камбудӣ надорад, мошин ҳама ҷош 100%. бо бин мошин ай пеш бинем, мошин тоздаҳакай. дар рақамош дар рои экранашон бародаро, мошин бо арзон мешавад ай 69000 сом. кадомтон мошин харен, занг занен, дигар маълумоти пурраша гирем, мо навармо давом медиҳем. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. Дайвон Некси дӯстони азиз, соли бароиш 1996, сӯзишвориш бензин газ кор медад, объем моториш 1.5 литр, коробка передачаш автомат, системи мошин беҳтарина бародаро. мошина бисёр ҷоша нав задага, редактори нав бародаро, редактори салон ва мошин тоза ҳама ҷош нав задага, бисёр ҷоша хадавои ҳама ҷош хуб ай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 24000 сомона бо курси имзо гирем 156000 рубл мешавад. кадоми Мошинхои гуфтага, мошина арзон мешавад, муомилаи хуб дорад, рақамош дар рои экранашон бародаро, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша айсоям Некси гирен. марҳамат, ин буд 15 мошини фурӯширо. то видеои оянда, худо нигаҳбон намаи шумо.